ҳамдорон азиз, салом алейкум. 27 майи соли 2025 қарор дорам дар майдони Зира бо ҳамроҳии оғои Абдуллозодаи Эронӣ ки вай буд роҳнамои зиракории ман буд, омадем Зираро тамошо кунем. аз сабаби он ки боронӣ нашуд, зираи мо ҳамагӣ ним ваҷаб шуд, ним ваҷаб, лекин Зира бинед чӣ хел бастагӣ аст. акун чӣ гӯям ба шумо, он қадарам Зира имсол нашуд. барои чӣ? барои ин ки борон наборид ягон маротиба. ҳамин наме ки буд дар замин, ҳамон нам қатӣ биромад. дигар борон наборид. мебинед унҷаш равам. лекин Зира ҳам қабои хуши дорад ки бӯй кашидам зираи ҳамин бозорда ҳамин ранги зираи дашти ҷуми худо монзанги зираи айнӣ бӯй мекунад, ҳамқадар бӯи нағз мекунад. ҳамдиёрони азиз, қаҳрамони имсолаи мо, худои таъло ба мо имсол борон равон накард, борон наборид, зираам нашуд. акун ҷамъоварӣ мекунем, мебинем чӣ қадар мешавад, ба пули сарф кардагии мо дуруст меояд ё не. инчунин ба мо обро ҳам дар боғамон надод, ба таври даркорӣ надод гӯям мешавад. ин қадар пули ки расход кардем, сарф кардем, як соли дароз мехӯрдем. хай ина бинед Зира. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. худо нигаҳбони ҳар як шумо бошад.